Ассалому алайкум апаохорин, набори сеюм заказ дар як каталог. Нигоҳ кунед духтаро, беҳтарин бороро гирифтам, бовар кунед. Аҷоибот ин массажёрро сайда тавсия дода буд, гирифтам. Дар тарафи Тоҷикистон буд, пайдои шида духтаро, ҳаматон да тавсия метим бигирен. Беҳтарин буда духтаро, ҳаматон да тавсия метим. Ана ин барои рӯ массажёрро беҳтарин духтаро, ҳаматон да тавсия метим. Ё 166 сомонӣ мебиёянд, лекин дар сабабе ки дар остатки сладки ё бениҳоят арзон омадан, якта барои очаҷони ширин, якта барои худам заказ кардам. Арома духтаро, арома одафа релаксша гирифта гирифтам, ин дафъа балансша гирифтам, бӯи ҳардуш хушрӯ. Беҳтарин, ҳаматон да тавсия метим. Кадоме свежея нағз мебина, маҳқул мешава. Ана ин пилка барои поча духтаро, барои по шуштан, пилка двухсарона для ног. И вообще беҳтарин, да дафъа закази омадагим да ма якта уже заказ карда гирдам. Инаҳа духтаро.